لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро аз ҳанамин хӯрок тайёр кардан сар мекунем. дӯстони азиз, имрӯза хӯроки мо тамошобинони азиз галупси мебошад. якум ман фарш ҳанами хел буровардам тайёр кардам. баъдан як дона пиёзи айтёрка мебурорем, зели, намак, камтарак мурч мекунему. баъдан бринҷа меандозем, хушрӯ карда аралашон мекунем. ман бринҷа тар карда мондам дар оби гарм, камтар истодак. баъдан ҳам хел гирифта даруни фарша мемонему, камтарак бовай мурчуш мекунем, намака мекунему, аралашон мекунем. тамошобинони азиз, маҳсулотро анами хел карда хушрӯ карда аралашон кардем. тамошобинони азиз, анаку сар мекунем, фарша даруни балгарида пур мекунем. дӯстони азизу, ман камтар балгари сирху ба сабзша гирифтум. хушрӯи сирхам фасон мея, баъд балгари сирх ширин. тамошобинони азиз, влога то охирша тамошо кунен. тамошобинони азиз, ба ёру дӯстонтон роӣ кунен, ватсап имода поделиться кунен, то ки дигарорам ба канали мо шинос шаванд. тамошобинони азиз, галупсиёро нами хел карда дарунша ҳамаша пур карда мондем. сар мекунем ба зербаки даруни хӯрока тайёр карданша. якта сабзиро нами хел айтёрка мебурорем, баъдан пиёза реза мекунем, картошкара ҳамашона хушрӯ карда бирён мекунему. галупсиёро дарунашда мечинем, обша мерезем, даҳанша мепӯшем, акуки хӯроки мо тайёр шавад. хӯроки мо тайёр шуд. тамошобинони азиз, ана ҳамаи хел омадак. каштем галупсира обдор ва беобуш. дӯстони азиз, ба шумо кадомуш маъқулай? тамошобинони азиз, обдор ё ки беоб?
дар комментарий ҳатман нависед. ба мо иштиёи таом кадоми хурдисе ба ваё ҳам иштиёи таом тамошобинони азиз. подписчикони азиз дар иҷа боша салени бодиринг маҳкам мекунем. Анам хел бодирингоро маштум тоза кардам, чеснокоша пус кардам бигем, ҳамаша тайёр карда мондуму банкора парица кардем ами хел карда. Боз меандозем намаку ами чизое ки дар корианда салени ҳаваёра ҳама медона ба фикрам. Дар вай влогум гуфта будам ҳамун рецептай тамошобинони азиз. Толка дари шакар надохтум, фақат намаки холӣ бигем. Ҳама банкора ами хел карда пур кардам тамошобинони азиз. Бодиринг мондум болошда як донаи дудонаи помидор мондум тамошобинони азиз. Барои ки бодиринг намеғинҷа болошда дигар. Бодиринг ки дар рӯза болошда дигар на ҷо намон бигем. Баъдан ҳам хел помидор мондум. Як қошиқи калон уксуса мерезем дӯстони азиз. Уксуси 70%. Баъдан оби ҷӯшомадагӣ мерезему сахт даҳнакушона маҳкам мекунем. Пеша як влог партофтам дӯстони азиз. Ма вай кадаги будам помидор маҳкам кардам ҳамин хел. баъд як ду савол шуд ки хеле кришко қати мекунен намепаранд. Хеле кришко намепаранд тамошобинони азиз. ма чанд сол ки дар Москваем фақат ами кришка қати бигем банка маҳкам мекунам. баъдан вай кришкора вақте меҷӯшонем обда агар аҳамият дода бошад дурмаш тынкак резинак дора я намуд резин анаму вақт ҷӯшонданда вай резиниш мулоимак меша бигем. да банкара ки маҳкам мекунӣ вай сахт меқапа сахт меша баъди ки хунук шуд ҳеҷ намеша бо ҳамира ҳуй карданша ба як азоб ҳуй мекунӣ банка ҳуй кана қати ҳуй мекунира ба даст ҳуй карда наметунӣ ҳами хеле сахт мешава. баъд як саволи дигаш вай ки гуфтан ам помидорро шумо бириден корча қати вай ҳечи намеша. ма вайро корча қати набридам, просто кам тарак шикоф кардамша нуки корча борикак буд. баъд вай ҳамеша ки зубачистка қатиам шикоф кунӣ ки то ки оби салони дарони помидор дам дуроя бигемда барои ҳавай макардам. хавая накуням ҳечи намешавад. карданашам шарт нест ура. ами кришкоша дӯстони азиз ҳар сол ман навша толка мехарам. баъд вай агар нағз вақте ки ҳуй мекунӣ банкара кришкаш вайрон наша ё каҷала ягон намуд наша бигем ҳеҷ гап надора соли дига метавонӣ ҳамин кришкара истифода барӣ. диднеким агар банка ҳуй куна қати вақте ҳуй мекунем ку каҷала меша ё болош бигем хеле шикоф меша як хел вақт барои ҳавай дига кришкара истифода бурда намеша. маҷбурӣ ки ай сол навша харӣ. агар хушрӯ ҳуй кунӣ эҳтиёт карда и кришкара метавонӣ соли дигарам истифода барӣ. чанд сол дада бигем. подписчикони азиз агар чи саволе ки шумо дошта бошен дар комментария нависен, ҳатман да саволои шумо дар влоги оянда ҷавоб мегардонам тамошобинони азиз. подписчиконе ки нав ба канали мо меҳмон шудан подписатсия кардан раҳмат барои дастгириётон. хушомадед, беҳад хурсанд шудум. тамошобинони азиз влоги имрӯзаро дар ҳамиҷа ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастед ки канали мо пеш меравад. ҳамаш ба дастгирии шумоед подписчикони азиз ки канали мо ҳамин хел пеш рафт ба ҳамин қарӯз омад расид бигем. соатам ҷамъ кардем, заявкарам роӣ кардем, қабул кардан. нигоҳ дорем ака кодаш биёяд тамошобинони азиз. ҳамаи ҳамин ба дастгирии шумо буд. касоне ки подписатсия кардагӣ неста яъне ки обуна шудагӣ нестанд обуна шавем, подписатсия кунем ба канали мо тамошобинони азиз. раҳмати калон барои дастгириётон тамошобинони азиз. хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.